آیا ملاقات اولین ما را در خاطر دارید؟ آنگاه کسی نبود و ما به شما کمک رسانیدیم تا که بار اول به رفیقتان زنگ زنید و در طول 5 ثانیه سلام بگویید. این آغاز سفر یک جایه ما بود و از روز اول ما وعده دادیم که همیشه با شما میمانیم. در حیات هر یکی ما لحظه های خاطرمان موجودند و ما همیشه میشتابیم که در خوشبختی خود با نزدیکان و دوستان هم شریک شویم. ما جزء حیات هر روزه شما گردیدیم. صدقاً و صمیمی با شما بودیم، حتی در لحظه های بنیاد عائله. هم در زندگی و هم در کار و فعالیت دقت لازمه و سر وقتی ما نسبت شما قطع نمی گردید. به هر جایی که رفتید ما همراه شما بودیم. حتی در جایهای دشوارگذر ما نمی گذاشتیم که خود را تنها حس کنید. ما اعتماد شما را همیشه قدر میکردیم و میکنیم. شبانه روزی سعی و کوشش می نماییم که همیشه دستگیر شما باشیم. به هر یک قدم گذاشته شما ما جواباً یک چند قدم می گذاشتیم تا که باز هم نزدیکتر شویم. همه سعی و کوشش، دستاورد و موفقیت های ما با شرافت دستگیری شماست و ما این را دائما قدر میکنیم. ما 20 سال با هم هستیم و از هر وقت دیده باز هم نزدیکتر شدیم. تیسل 20 سال با شما. تیسل 20 سال با شما. танида ёди ту дар тору пудам меҳанаи меҳан буд лабрез аз ишқат вуҷудам меҳанаи меҳан ту будам кардӣ аз нобудиву бо меҳр парвардӣ фидои номи ту буду набудам меҳанаи меҳан. бо арзи дуруду адаб ва ибрози беҳтарин таманниёти самимӣ ба хидмати шумо ҳамватанони азиз ва бинандагони гиромии шабакаи телевизионии варзиш гузориши мустақими худро аз рӯзи сеюми баргузории мусобиқаи қаҳрамонии осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ки аз 25 то 30 март дар тоҷикистон доир мегардад оғоз мекунем. ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, рӯзҳои якум ва дуюм басо ҷолибу дидани сурат гирифтанд ва мо рақобатҳоро аслан дар пойгаи даставӣ миёни занону мардон дар алоҳидагӣ ва ҳамчунин рақобатҳоро миёни варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд шоҳид шудем ва дар идомаи рӯзи дуюми рақобатҳо инчунин миёни наврасону ҷавонон, ҳам миёни бонувон ва ҳам миёни писарон албатта рақобатҳои басо ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва имрӯз тибқи нақша боз дар 3 масир ки муайян шудааст бо иштироки варзишгарон аз кишварҳои гуногуни осиёӣ рақобатҳо сурат мегирад. биёед нахуст таваҷҷӯҳ кунем ба масири муқарраршуда байни иштирокчиёне ки дар рӯзи сеюм бо ҳам ба сабқат мепардозанд. дарозии умумии масофа 24 километрро ташкил мекунад. нуқтаи оғози он аз назди муҷассамаи шоҳ исмоилӣ сомонӣ майдони дӯстии пойтахт аст ва ба ин тартиб варзишгарон ибтидо то ба назди гардиши меҳмонхонаи Серена мераванд. аз он ҷо тавассути хиёбони Рудакӣ роҳ пеш мегиранд, албатта тавассути ҳамин хиёбони асосии пойтахти кишварамон ба самти боло ва ба ин тартиб онҳо дар идомаи рақобатҳое ки имрӯз доранд дар маҷмӯъ тавре гуфтем 24 километр масофаи таъиншударо бояд тай кунанд ва аз назди яке аз боғҳои бисёр зебоманзару дидании пойтахт боғи Аҳмади Дониш мегузаранд. сипас то ба маҳаллаи Чорбоғ мераванд ва аз он ҷо нуқтаи гардиши навбатӣ албатта муайян шудааст ва сипас ҳаракати худро тавассути кӯчаҳои Ҳофизи Шерозӣ ва Карамов давом медиҳанд то ба гардише ки дар назди қасри теннис ва маҷмӯаи обии Душанбе қарор дорад. яке аз иншоотҳои беҳтарин ва нодир дар миқёси Осиё ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад ин иншоот ва баъдан аз гардиши дигар аз назди донишгоҳи аграрӣ
тоҷикистон роҳ пеш мегиранд ба самти хиёбони дӯстии пойтахт ва дар маҷмӯъ имрӯз миёни бонувон дар рақобатҳо ҳам миёни варзишгарони яккачин, яъне онҳое ки таҷрибаи ғанӣ доранд ва ҳам миёни ҷавонони то 23 сола рақобатҳо сурат мегирад ва ҳоло феҳристи пурраи иштирокчиён ки миёни бонувон бо ҳам рақобат мекунанд барои мову шумо пешниҳод шуда истодааст. Нахуст бо он 11 нафаре ки дар сабқатҳои имрӯза миёни варзишгарони дорои таҷрибаи ғанӣ иштирок мекунанд мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ тавре мебинед аз 11 кишвари гуногун онҳо намояндагӣ мекунанд ва баъдан дар идомаи ҳамин сабқатҳо мо шуморо боз рақобатҳо бо иштироки 6 нафар аз варзишгарони ҷавони то 23 сола миёни бонувон интизор аст. эй ғунчаи хандида наврӯз муборак бод, эй чашмаи ҷӯшида наврӯз муборак бод, эй ҳусни барозуда наврӯз муборак бод, эй ҷону дилу дида наврӯз муборак бод. чун сухан аз наврӯз гузашт, бояд гуфт ки дар миёни даҳҳо тақвиму солшумориҳои башарӣ маҳз наврӯз яке аз дақиқтарин нуқтаҳои оғози сол буда, на танҳо рӯз, балки соат, дақиқа ва лаҳзаи оғози як давраи нави гардиши заминро дар низоми хуршедӣ, яъне манзумаи шамсӣ он ифода мекунад. тафовути асосӣ ва ё бузургии наврӯз аз тақвимҳои дигар дар он аст ки он ба ҳеҷ гуна ақида, дин, сиёсат, қудрат ё идеология бунёд наёфта, маҳз дар асоси равиши комилан илмии ҳисоб кардани қонунмандиҳои табиат ва гардиши вақт муайян карда шудааст. аз ин рӯ наврӯз пеш аз ҳама илм аст, илми дақиқ, илми табиию риёзӣ. ва чун сухан аз илм хоса илмҳои дақиқ гуфтем, инҷо яке аз суханҳои пурҳикмати донишманди бузурги асри гузашта Альберт Эйнштейнро ба хотир овардан аз манфиат холӣ нест. Эйнштейни нотакрор дар бораи велосипедронӣ қайд мекунад: ҳаёт ин мисли рондани велосипед аст. барои нигоҳ доштани тавозун ё баробарӣ ту бояд ҳаракат намоӣ. аз ин дида таърифи беҳтару писанди ҳамагонро дар бораи велосипедронӣ ва ин риштаи зебои варзиш албатта пайдо кардан мушкилам ҳаст. инак варзишгарон омода шуда истодаанд барои оғози рақобатҳои имрӯза. феҳристи 6 бонуи дигаре ки дар рақобатҳо миёни ҷавонони зери то 23 сола иштирок мекунанд болотар барои мо шумо нишон дода шуд ва ҳоло мо сабқатҳоро аз иштирокчиёни асосӣ, яъне бонувоне ки дар рақобатҳо имрӯз ҳунарнамоӣ мекунанд оғоз мекунем. аввалин нафаре ки имрӯз ба сабқатҳо мепардозад Воҳида Ҳусайнӣ аз кишвари Афғонистон аст ва баъд аз чанд лаҳза албатта ӯ рақобатҳои имрӯзаро бояд шурӯъ кунад. аз паси ӯ варзишгарони дигар аз кишварҳои Бангладеш, Ироқ, Ҳиндустон, Муғулистон, Индонезия, Ветнам, Эрон, Таиланд, Қазоқистон ва Узбекистон ба сабқатҳо мепардозанд. яъне он варзишгароне ки нисбатан таҷрибаи ғанӣ доранд ва дар корномаашон дастовардҳои беҳтар ҳам доранд, дар охирин лаҳзаҳо ба сабқатҳо мепардозанд. онҳое ки кам таҷриба ҳастанд ва ё он қадар дастовардҳои шоён надоранд, дар ибтидо рақобатҳоро оғоз мекунанд. ин як тартиби маъмулӣ дар ҳамаи баргузории мусобиқаҳои иттиҳодияи ҷаҳонии велосипедронӣ ба ҳисоб меравад. хуб, фурсат наздик мешавад ва Воҳида Ҳусайнӣ инак рақобатро шурӯъ мекунад. имрӯз каме вазъи обу ҳаво боронӣ буд дар пойтахти кишварамон. инчунин дар давоми рӯз ҳам боридани борон пешгӯӣ мешавад. аз ин хотир шояд каму беш дар ибтидои ҳаракат ба варзишгарон ин чиз мушкилӣ эҷод кунад, лек дар умум бигирем онҳо ҳамон тавре барои мо шумо маълум аст бисёр касбият ва омодагии хуб диданд. касбияташон ҳам дар дараҷаи баланд аст. аз ин хотир метавон бо боварӣ гуфт ки дар идомаи рақобатҳо ҳар кадоме аз онҳо ҳунар ва маҳорати волои худро нишон хоҳанд дод. рақобатҳои имрӯза аслан бинандагони гиромӣ сабқатҳои гӯем инфиродӣ ҳастанд, бо оғози аз ҳам ҷудо ё дар алоҳидагӣ, яъне як дақиқа тафовут аз якдигар доранд ҳар кадоме аз варзишгарон дар лаҳзаи оғози ҳаракати худ ва ба ин тартиб иштирокчиёни дигар ҳоло ба рақобатҳо мепардозанд. иштирокчии навбатӣ аз кишвари Бангладеш аст Ауритҳи Бисвас Самапти ва ӯ акнун сабқатро давом медиҳад. ногуфта намонад ки дар умум ҳамин вақти тай мекардаи ҳар кадоме аз ин варзишгарон дар алоҳидагӣ ҳисоб карда мешавад ва дар охир варзишгаре ки бо вақти беҳтарин масофаи 24 километри таъин шударо тай мекунад
ҳамчун ғолиб эътироф мегардад. تعداد عمومی اشتراکچیان در سبقت‌های امروزه میانی بانوان، یعنی بانوانی گویم یککچین شده یا به اصطلاح دیگر آنهایی که تجربه غنی‌تر دارند 11 نفر رو تشکیل میکنند. اینک اشتراکچی سیوم به رقابت ها میپردازد. در این بین کارگردان برای ما و شما لحظه حرکت واحده حسینی رو هم نشان داده ایستادند. دهد قدر ورزشگری سیوم است که اینک به رقابت ها پرداخت. این بانو از کشور عراق نمایندگی میکند. در روز یکم برگزاری رقابت‌های قهرمانی آسیا به ولوسپدرانی همانطوری که اگر شما اهمیت داده باشید در هیئت دستوی تیم عراق هم اشتراک کرده بود و هنرنمایی ورزشگران البته خیلی خوب به نظر رسید، لیکن اشتراک دهد قدر رو ما در هیئت تیم عراق در همان رقابت‌ها ندیده بودیم. او تنها در سبقت‌های انفرادی اکنون اشتراک کرده ایستاده است. اشتراکچی نوبتی برای آغاز رقابت تیاری می‌بیند و در این بین ما چطور می‌بینیم آنهایی که بر وقت‌تر شروع کردن رقابت رو الکی کوشش کرده ایستادن هرچی با سرعت بلند کیلومترهای اولی این مسافه رو طی کنند. مونیکا جات اشتراکچی نوبتی است که از کشور هندوستان میباشد و اینک او هم بر رقابت ها شروع کرد. اصلا نگفته نماند که طی 2 سال اخیر سبقت های رشته ولوسپدرانی دایر نشد بنابر سبب‌های برای ما و شما معلوم، اما در آخرین قهرمانی آسیا که سال 2019 بود در کشور ازبکستان در سبقت های این رشته اولگا زابلینسکایا از کشور ازبکستان توانست قهرمان شود. لی جو می از کره جنوبی جای دوم را گرفت و هوانگ تینگ یون از تایپی چین سزاوار جای سوم شد. اشتراکچی نوبتی از کشور مغولستان است، سولونگو سرنل خم و اینک او هم با رقابت ها میپردازد. یادآور میشم که اون نفر پنجم بود که رقابت های امروزه رو شروع کرد و از پس او باز 6 نفر دیگر باید با رقابت ها آغاز نمایند. ورزشگری نوبتی که از کشور اندونزیا است برای آغاز رقابت تیاری می‌بیند. دلیا آوستینا پریاتنا و اینک این بانو هم با قطار واحده حسینی از افغانستان، بیسفاس امابتی از بنگلادش، دهد قدر از عراق، مونیکا جات از هندوستان و سولونگو از کشور مغولستان پیوست شد. حرکتی آن ورزشگرانی که البته بر وقت‌تر پایگاه را شروع کردن برای ما و شما همین لحظه ها نشان داده می شود، خاصتا ورزشگری که اولین شده امروز به رقابت ها پرداخت. واحده حسینی از کشور افغانستان است، چندان سرعت بلند ندارد و اینک میبینیم که او از نزد مجسمه شاه اسماعیل سامانی گذاشته حرکت خود را دوام داده ایستاده است. اینجا الکی 12.6 کیلومتر مسافه را او طی کرد. نوبت اکنون با ورزشگری کشور ویتنام نگوین تخی تو مای رسید و او نگفته نماند که در هیئت دستوی هم در هیئت تیم ملی کشورش هنرنمایی بسیار خوب نشان داده بود در روز یکم برگزاری مسابقه و اینک باز در سبقت‌های انفرادی هم ما هنرنمایی این بانوی ویتنامی رو می‌بینیم.
варзишгарони кишвари ветнам дар рӯзи дуюми рақобатҳо албатта миёни наврасону ҷавонон ҳунарнамои хубтар нишон доданд. ҳарчанд дар ҳайати дастави иштироки онҳоро дидем, аммо дастоварде дар ин байн аз сӯи онҳо ба қайд гирифта нашуд. ҳоло ҳаракати варзишгари кишвари Индонезия барои мо шумо нишон дода мешавад. 1,3 километри масофаро инак тай кард намояндаи кишвари Индонезия Делия Аустиния. Сумайя Яздонӣ бонуе ки ҳоло аз Эрон намояндагӣ мекунад, ба рақобатҳо мепардозад. ёдовар мешавам ки Сумайя Яздонӣ дар корномаи варзишии худ аллакай тавонистааст дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё соҳиби медал шавад ва ин бону дар рақобатҳо ба масофаи нисбатан тӯлонитар дар қаҳрамонии гузаштаи Осиё тавониста буд соҳиби ҷойи сеюм шавад. дар ҳайати даставӣ ҳам ҳунарнамои Сумайя Яздониро дидем дар рӯзи якум ва ҳамроҳи ҳамдастаҳояш ӯ тавонист сазовори нишони биринҷӣ шавад дар сабқатҳои даставӣ миёни бонувон ба дарозии 24 километр. ва имрӯз барои ба даст овардани медали дуюми худ албатта ӯ мубориза мебарад. инак иштирокчии навбатӣ аз кишвари Таиланд аст, Сомрат Педдарин. ҳоло лаҳзаи ҳаракати варзишгари кишвари Индонезияро барои мо шумо нишон дода истоданд. Приятна Делия Аустиния баъд аз чанд метри дигар ӯ ҳам 2,6 километри масофаро ба пуррагӣ убур хоҳад кард. яъне гардише ки дар назди меҳмонхонаи Серена аст 1,3 километр масофаро тай мекунанд варзишгарон ва баъд аз он нуқтаи баргашт ба назди муҷассамаи Шоҳи Исмоили Сомонӣ аллакай 2,6 километри масофаро ташкил хоҳад дод. ва варзишгаре ки аввалинш дар рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ кард, Воҳида Ҳусайнӣ, чанд лаҳза пештар аз ин барои мо шумо ҳам ҳаракаташ нишон дода шуд. Рината Султонова варзишгаре ки аз Қазоқистон намояндагӣ мекунад, инак ба рақобатҳо пардохт. чӣ тавре ба шумо маълум аст, Рината Султонова дар ҳайати даставӣ миёни бонувон иштирок карда буд, аммо тими Қазоқистон аз Узбекистон қафо монд ва бояд ёдовар шавам ки аслан ин риштаи сабқатҳо дар пойгаи велосипедронӣ нав ба қатори гӯем мусобиқаҳои қаҳрамонии Осиё ва ҷаҳонӣ шомил карда шуд, яъне сабқати даставӣ миёни бонувон ва Қазоқистон бори дуюм аст ки пай дар ҳам танҳо медали нуқра мегирад, ҳарчанд ин дафъа онҳо довталаб ё ба истлоҳ фаворити асосӣ ҳам буданд, аммо онҳо аз ҳамсояи кишварашон аз Узбекистон қафо монданд. инак иштирокчии охирин дар сабқатҳои имрӯза миёни бонувони калонсол Маргарита Мисюрина аст аз кишвари Узбекистон ва ӯ аллакай соҳиби як медали тилло шуд дар ҳайати даставӣ дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳо ва баъд аз чанд лаҳза оғози ҳаракати ӯро ҳам якҷо шоҳид мешавем. бале, иҷозат дода мешавад ва Маргарита Мисюрина ҳам инак ба қатори 10 нафари дигаре ки қаблан сабқатҳоро оғоз карданд ворид шуд. баъд аз чанд лаҳзаи дигар бинандагони гиромӣ боз бонувоне ки дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё байни ҷавонони то 23 сола иштирок мекунанд, бояд ба рақобатҳо пардозанд. масофа барои онҳо ҳам албатта як аст, яъне 24 километрро ташкил мекунад, аммо бо сабаби ҳамон тафовути синусолӣ онҳо дар алоҳидагӣ аз варзишгарони нисбатан бо таҷриба ба сабқатҳо мепардозанд. миёни бонувони ин синусол аз ҳама варзишгаре ки аввалиншуда ба рақобатҳо шурӯъ мекунад, София Алсайёқ ба ҳисоб меравад аз ҷумҳурии Амороти Муттаҳидаи Араб. ва ман ёдовар мешавам ки натиҷаи ин бонувон, яъне шурӯъ аз София Алсайёқ то ба Янина Кускова аз кишвари Узбекистон ки дар маҷмӯъ 6 нафар ҳастанд, дар алоҳидагӣ ҳисобида мешавад. миёни онҳо боз варзишгарони дигар аз ҷумла намояндаҳои Эрон, Ветнам, Таиланд ва Қазоқистон ҳам ҳастанд. инҷо низ албатта варзишгарони нисбатан дорои таҷрибаи калон дар охир ба рақобатҳо мепардозанд.
ҳоло иштирокчии навбатӣ ки миёни бонувони то 23 сола рақобат мекунад, соҷида сиёҳиён бояд ба рақобатҳо пардозад. ӯ намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон аст. хуб, шурӯъ шуд рақобат барои ин бону ҳам. ба тартиб оғози рақобатро барои ҳар кадоме аз ин варзишгарон мебинем ва баъдан боз ба қисматҳои дигари албатта шоҳроҳи муайян гардида таваҷҷӯҳ хоҳем кард ки чӣ гуна варзишгарон ҳаракат карда истодаанд дар ин ё он километрҳои масофа ки албатта имрӯз интизор меравад бисёр хуб ва дидани сурат гирад, чун ин пойгаи инфиродӣ аст, яъне пойгаи даставӣ нест. ҳар кадоме аз варзишгарон дар алоҳидагӣ танҳо барои беҳтар кардани натиҷаи инфиродии худ ва барои ба даст овардани медал талош мекунанд. хонохо инҷо ҳунар ва маҳорати инфиродӣ ҳар кадоме аз онҳо муҳим хоҳад буд барои ба даст овардани ҷоиза. инак иштирокчии навбатӣ Нугуен Тхи Ким Конг ки аз кишвари Ветнам аст ба рақобатҳо мепардозад. яке аз довталабон баҳри пирӯзӣ дар сабқатҳои имрӯза бонуе ки аз кишвари Қазоқистон намояндагӣ мекунад, Рината Султоноваро барои мо шумо чанд лаҳза пештар аз ин нишон доданд ва инам лаҳзаи ҳаракати варзишгари кишвари Ироқ Даҳат Қадр аст ки инак ба гардиши донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур наздик мешавад. инҷо аллакай ҳамон нуқтае ки болотар ишора кардам 6.4 километри масофаро ташкил хоҳад дод. иштирокчии чорум дар сабқатҳо миёни бонувони то 23 сола варзишгари кишвари Таиланд аст, Кауплот Камонрада ва ӯ ҳам сабқатҳоро шурӯъ кард. баъд аз ӯ ду нафари дигар боқӣ мемонанд. яке варзишгар аз кишвари Қазоқистон Бота Батирбекова ва дигаре Янина Кускова аз кишвари Узбекистон. бонуе ки болотар дар мавридаш истода гузаштем, варзишгари кишвари Қазоқистон инак барои оғози рақобат тайёр аст. ҳайати Қазоқистон бисёр мукаммал аст дар аксари сабқатҳо, ҳам миёни наврасон, ҳам миёни ҷавонон ва ҳам миёни калонсолон ҳунарнамоии бисёр хубро мебинем. аслан бисёр ин риштаи варзиш миёни кишварҳои осиёӣ, хосатан осиёи марказӣ маҳз дар Қазоқистон рушд кардааст. ҳатто ҳайати бисёр пурқуввати ин тим бо номи Остона дар мусобиқаҳои бузург мисли Ҷиро ди Италия, Вуэлтаи Испания, ҳамчунин Тур де Франс доимо ҳунарнамоии бисёр арзанда доштанд. ҳатто чемпиони бозиҳои олимпӣ ва чемпиони ин бахшҳо дар мусобиқаҳои гуногун варзишгарони кишвари Қазоқистон ба ҳисоб мераванд. ва иштирокчии охирин ки имрӯз дар сабқатҳо байни ҷавонони то 23 сола миёни бонувон ба рақобатҳо мепардозад, Янина Кускова аз кишвари Узбекистон аст ва инак ба ӯ ҳам иҷозат дода шуд ва рақобатро шурӯъ кард варзишгари кишвари Узбекистон. чӣ тавре мебинед дар ҳар ду бахш, ҳам миёни калонсолон ва ҳам миёни ҷавонони то 23 сола охирин шуда намояндаҳои Қазоқистон ва Узбекистон ба рақобатҳо пардохтанд. яъне маълум аст ки довталабони асосии баҳри пирӯзӣ маҳз онҳо ба ҳисоб мераванд ва аслан муборизаи ҷиддӣ ҳам тибқи пешгӯиҳо маҳз бояд байни онҳо сурат гирад. Рината Султонова аст ки ҳамин лаҳзаҳо ҳаракат карда истодааст. ман аз шумо албатта хоҳиш мекардам ки бинандагони гиромӣ ӯро бо ҳамватани дигараш ки дар рақобатҳо миёни ҷавонони то 23 сола иштирок карда истодааст Бота Батирбекова якҷо накунед, чун онҳо дар риштаҳо ва бахшҳои ҷудогона
иштирок карда истоданд. ҳамин лаҳзаҳо яке аз варзишгарон ки инҷо барои мо шумо нишон дода мешавад, намояндаи кишвари ветнам аз назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ гузашта ҳаракати худро давом медиҳад ва ӯ ҳам ёдовар мешавам ки миёни бонувони то 23 сола иштирок карда истодааст. Нугуен Тхи Ким Куонг варзишгари кишвари Ироқ ки имрӯз дар рақобатҳо миёни калонсолон иштирок карда истодааст. Ҳоло чӣ тавре мебинед ҷониби маҳаллаи Чорбоғ ҳаракати худро давом медиҳад ва нуқтае ки гардиш аст дар маҳаллаи Чорбоғ, онҷо аллакай масофаи тай кардаи варзишгарон 12 километр, яъне нисфи масофаро ташкил хоҳад дод. намояндаи кишвари Индонезия ҳоло хело фаъол шуд ва инак ӯ аз ду ҳарифи худ аллакай пеш гузаштааст, бо вуҷуди он ки тафовут байни онҳо хело назаррас буд. Ҳоло чӣ тавре мебинед, аз Салонго ки аз кишвари Муғулистон аст пеш мегузарад Делия Аустина ва ҳамчунин аз намояндаи кишвари Ҳиндустон Моника Ҷат ӯ аллакай пеш гузашт. бо вуҷуди тафовути замонӣ дар лаҳзаи оғози сабқат барои онҳо ҳаракати варзишгарии кишвари Индонезия бисёр хуб ба назар мерасад ва ин минвол агар ҳаракатҳои худро давом диҳад дар пеш албатта боз метавонад барои беҳтар кардани натиҷаи инфиродии худ талош варзад. дар сабқатҳои инфиродӣ бинандагони гиромӣ як чизи бисёр вижа ки дар рақобатҳои dastavӣ аслан дида мешавад ба назар намерасад. ин ҳам ба истилоҳи байналмилалӣ слипстрим аст ки маънои он бевосита албатта аз паси автомобиле ки роҳнамоӣ мекунад ба варзишгарон ҳаракат кардани варзишгароне ки дар сабқатҳои инфиродӣ ҳаракат мекунанд манъ аст, чун ин чиз имкон намедиҳад ба онҳо гӯем анамин аз боду тӯфон ва инчунин вазиши шамол худро ба таври зарурӣ ҳифз кунанд ва ин то ҷое ҳаракати онҳоро каме коҳиш медиҳад, яъне сустар мекунад. ва гуфта мешавад ки фарқи асосии сабқатҳои инфиродӣ аз dastavӣ ин аст ки инҷо ҳамон ирода, матонат ва тайёрии ҳар кадоме аз варзишгарон дар алоҳидагӣ натиҷа медиҳад. он ҷо бошад ҳаракати dastavӣ, ҳамдигарро иваз кардан, дар лаҳзаҳои зарурӣ ба кӯмаки ҳамдигар омадану мисли ҷузъиётҳое ки дар рӯзи аввал шарҳ дода будем, яъне ҳаракати грегорҳо ки аз канорҳо истода пешсафи худро дар байн мегиранд ва ҳифз мекунанд аз вазиши боду шамол то ин ки ӯ қувваи худро камтар сарф кунад барои тай кардани масофа ба ҳисоб меравад. ва ин ҷо албатта тафовути асосӣ ҳамон чизе ки болотар дар мавридаш гуфтем бисёр муҳим хоҳад буд. муҳимтар аз ҳама албатта тайёрии ҷисмонии худи варзишгарон барои тай кардани масофаи муқаррар шудааст. аз баландию пастиҳои муайян албатта масири муқаррар шуда иборат аст. аз зимни мусоҳиба баъзе аз варзишгарон ишора карданд ки ин чиз барояшон каме мушкилиҳоро ҳам пеш овард, аммо ногуфта намонад ки ҳаракат дар масирҳои муқарраршудаи велосипедронӣ доимо якмаром нест ва як хел ҳаракат намекунанд варзишгарон, балки ҷоддаҳо яъне роҳҳои таъиншуда аз нишебу фаросҳои гуногуне иборат аст. шашу аз 14 километри масофаро тай кард варзишгаре ки миёни бонувони то 23 сола аввалин шуда ба рақобатҳо пардохта буд, намояндаи кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб София Алсайёқ. ва дар баробари ӯ инчунин иштирокчиёни дигар аз Эрон, аз Ветнам, Таиланд, Қазоқистон ва Ӯзбекистон ҳоло ҳаракати худро давом дода истоданд. гурӯҳи дигари бонувон, онҳое ки дар рақобатҳо
миёни бонувони бузургсол ҳаракати худро шурӯъ карда буданд. онҷо аввалин шуда воҳида ҳусайнӣ аз афғонистон ба рақобатҳо пардохта буд ва дар баробари ӯ бисфас самабти аз бангладеш, даҳат қадр аз ироқ, моника ҷат аз ҳиндустон, салонго аз кишвари муғулистон, делия аустиния приятна аз индонезия, тхитху май нугуен аз ветнам, сумайя яздонӣ аз эрон, петадарин сомрат аз Таиланд ва Рината Султонова аз Қазоқистону Маргарита Мисюрина аз Ӯзбекистон буданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳаракати бонуе ки аз кишвари Индонезия намояндагӣ карда истодааст, Делия Аустиния Приятна. ӯ имрӯз бисёр ҳунарнамоии хубро нишон медиҳад. 12 километри масофа инак аз ҷониби варзишгарони пешсаф сифарӣ шуд. намояндаи кишвари Эрон Сумайя Яздонӣ болотар барои мо шумо нишон дода шуд ва ба тартиб албатта ҳарчанд бо тафовути 1 дақиқа аз якдигар ҳаракатро шурӯъ карданд ҳар кадоме аз варзишгарон, аммо чӣ тавре мебинед дар роҳ бо дар назар дошти касбият, малака ва таҷрибаву омодагие ки доштанд, ҳар кадоме аз онҳо аллакай нисбат ба ҳарифи худ тавониста истодаанд беҳтару хубтар ҳаракат кунанд. Чунин ҳолатро мо аллакай на як бору ду бор дида истодаем ки баъзе аз варзишгарон нисбат ба ҳарифони худ хело пеш ҳам гузаштанд. ҳам тафовути 1 дақиқаи нерӯ аз байн бурданд ва ҳам албатта тавассути суръатафзоии худ ки суръати миёнаи ҳаракати баъзе аз онҳо хело баландам ҳаст, натиҷаашон беҳтар ба назар мерасад. варзишгари кишвари Ветнам 6.4 километри масофаро тай мекунад. ӯ Нугуен Тхи Ким Куонг аст ки дар рақобатҳои имрӯза миёни бонувони то 23 сола иштирок карда истодааст. он варзишгарони пешсаф ки бинандагони гиромӣ имрӯз ҳаракатро шурӯъ карданд, 11 нафарашон, ман бори дигар ба шумо ёдовар мешавам ки дар сабқатҳои варзишгарони бо таҷриба ё калонсолон иштирок карда истоданд миёни бонувон ва 6 нафари дигар дар сабқатҳо миёни бонувони зери 23 сола. ҳаракати бонуи қазоқистонӣ ҳамин лаҳзаҳо барои мо шумо нишон дода мешавад. чӣ тавре мебинед ӯ дар сабқатҳо таҳти рақами 35 албатта номнавис шудааст Бота Батирбекова ва ӯ миёни бонувони то 23 сола иштирок мекунад. София Алсаёқ бонуе ки миёни ҷавонони то 23 сола аввалин шуда ба рақобатҳо пардохт. ӯ ҳам беш аз 9 километри масофаро тай кард ва ба ин минвол пешсафии худро албатта ҳоло нигоҳ медорад. ҳамин лаҳзаҳо ҳаракати бонуи афғон барои мо шумо нишон дода мешавад. Воҳида Ҳусайнӣ ва бо вуҷуди он ки бубинед ӯ миёни бонувони калонсол аввалин шуда ба рақобатҳо пардохта буд, аммо танҳо акнун нисфи масофаро убур мекунад, дар ҳоле ки ҳамтоёни дигари ӯ хело фаъол буданд ва аллакай аз ӯ пеш гузаштанд. ва аз паси ӯ варзишгари дигари нисбатан камтаҷриба ки намояндаи кишвари Бангладеш аст, Ауртҳи Бисвас Самабти ҳоло албатта ҳаракатро давом дода истодааст. Нугуен Тхи Тху Май ин бонуе ки аз кишвари Ветнам аст ва дар сабқатҳои имрӯза байни калонсолон иштирок мекунад. ҳоло бисёр суръатафзоии хуб дорад, натиҷааш ҳам шоистаи таҳсину офарин хондан аст. худатон ҳам ин чизро метавонед бубинед ки хело пеш гузаштааст аз иштирокчиёни дигар, барои мисол аз варзишгарони ироқ, инчунин Бангладеш, Афғонистон ва Ҳиндустон ӯ аллакай пеш гузашт.
нисфи масофа инак убур мешавад аз ҷониби Рината Султонова. умедвор мешавам ки ӯ дар сабқатҳо байни калонсолон иштирок карда истодааст ва таҳти рақами 11 сарченӣ шудааст дар рақобатҳои имрӯза. муборизаи бисёр ҷиддӣ интизор меравад ки маҳз байни ӯ ва Маргарита Мисюрина аз Узбекистон сурат гирад. ҳамчунин намояндаҳои Ветнам, Таиланд ва Эронро ҳам бояд фаромӯш накунем, чун ҳар се инҳо ҳам таҷрибаи бисёр хуб доранд. аз ҷумла иштирокчиёни фаъоли сабқатҳои қаблии қаҳрамонии Осиё ҳастанд ва боз дар мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ ҳам доимо ҳунарнамоӣ хуб мекунанд. имсол дар қитъаи Осиё яке аз бузургтарин мусобиқаҳои варзишӣ дар миқёси олам бозиҳои осиёӣ сурат мегирад. албатта он ҷо танҳо дастаҳое ки шомили конференсияи осиёӣ ҳастанд иштирок мекунанд ва ногуфта намонад ки қабл аз шурӯи ин мусобиқа ҳам чӣ тавре нозири умумии баргузории ин рақобатҳо мутахассиси эронӣ Маҷид Носирӣ ишора кард. он яке аз марҳилаҳои бисёр хуби тайёрӣ ба бозиҳои осиёӣ ба ҳисоб меравад. яъне дар назар дошт ҳамин мусобиқаро ва дар воқеъ бояд бигӯем ки вақт ҳам камтар боқӣ монда истодааст. ҳайъатҳоро бояд аз санҷиш гузаронанд истиёди мураббиён дар чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ ва баъдан боз албатта онҳое ки беҳтару хубтар худро нишон медиҳанд ба феҳристи ниҳоии иштирокчиён дар ҳайати дастаҳои мунтахаб барои иштирок дар бозиҳои осиёӣ ки бениҳоят мусобиқаи бонуфуз ва гӯем ҷолибам ҳаст дохил карда мешаванд. иштирокчиёни навбатӣ аз назди боғи устод Садриддин Айнӣ мегузарам дар ҳамин лаҳзаҳо. ин бонувоне ҳастанд ки миёни ҷавонони то 23 сола иштирок карда истоданд ва он гурӯҳи асосии бонувоне ки ба рақобатҳо имрӯз пардохтанд аллакай чӣ тавре мебинед 15 километри масофаро убур карданд. назди маркази савдо ва хизматрасонии кушониён нуқтаи дигари ба қайдгирие ки инҷо муайян шудааст 15 километрро ташкил мекунад барои варзишгарон ва баъд аз он онҳо ҷониби ҳалқае ки дар назди корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикани Сиёма аст давом медиҳанд ҳаракати худро ки инҷо аллакай масофаи тай мекардаи варзишгарон 19 километрро ташкил хоҳад дод. ҳамин лаҳзаҳо аз миёни бонувоне ки дар ҳайати калонсолон рақобатро шурӯъ карданд чӣ тавре шумо дидед намояндаи кишвари Ветнам Нгуен Тхи Тхумай ҳоло хело фаъол аст ва инак нуктае ки болотар ишора кардем 19 километри масофа тай мешавад аз ҷониби варзишгари кишвари Ироқ Даҳат Қадр ва ӯ ҳам имрӯз хело хуб ҳаракат карда истодааст. акнун аз идомаи рақобатҳо боз хоҳем гуфт ҳаракати варзишгари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳамин лаҳзаҳо барои мо шумо пешниҳод мешавад. ӯ миёни ҷавонони то 23 сола имрӯз ҳунарнамоӣ карда истодааст. аллакай барои убур кардани нисфи масофа хело наздик ҳам омад. София Алсаёқ бале ба ин тартиб нисфи масофаро ӯ убур мекунад баъд аз ҳамин гардише ки дар маҳаллаи Чорбоғ муайян шудааст ва тавассути кӯчаҳои навбатие ки албатта масир аз он мегузарад ҳаракати худро ӯ бояд давом диҳад. варзишгари навбатӣ ҳам 19 километри масофаро инак убур карда истодааст. инак намояндаи кишвари Ветнамро ҳам барои мо шумо нишон медиҳанд ки имрӯз гуфтем хело фаъолона ҳаракат карда истодааст. Тхи Тхумай Нгуен ва
ӯ ҳам албатта хеле хуб медонад ки бинандагони гиромӣ аз пасаш боз варзишгарони дигари номӣ мисли Сумайя Яздонӣ аз Эрон, Хедадрин Сомбрат аз Таиланд, Рината Султонова аз Қазоқистон, Маргарита Мисюрина аз Узбекистон ҳаракат карда истоданд. Аз ин хотир суръати худро умуман коҳиш намедиҳад. Нугӯянд Хит Ху Май ва бояд то ба охир албатта ҳамин гуна талош кунад, мубориза барад ба хотири оне ки тавонад имрӯз умед бандад баҳри ба даст овардани яке аз медалҳо. 11 нафар сабқат карда истоданд, аммо танҳо 3 медал тақдим карда мешавад, яъне ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм. аммо мо борҳо шоҳид шудаем ки ҳарчанд баъзе аз варзишгароне ки гӯем ҳамчун варзишгарони дорои имконияти камтар баҳри пирӯзӣ ба онҳо баҳо медиҳанд, бисёриҳо метавонанд бо натиҷаи ҳайратовар ва бо иродаву матонати қавии худ баҳри ба даст овардани медал талош ҳам варзанд. инак 21 километри масофаро дар якҷоягӣ тақрибан 3 варзишгар убур карда истоданд ва ҳаракати онҳо тавассути хиёбони Рӯдакӣ акнун ҷониби майдони дӯстии пойтахт идома меёбад. Бисёр сабқатҳои хуб ва диданӣ аст, бо вуҷуди он ки ҳоло паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам ҳаракат мекунанд дар баъзе аз мавридҳо, аммо бояд бигӯям ки тафовути лаҳзаи оғози ҳаракати ин варзишгарон аз якдигар гӯем бисёр назаррас аст. баъзеашон ҳатто 3 дақиқа тафовуте ки дар ин байн буд аллакай аз байн бурданд бо ҳарифи худ ва баъзеи дигар тафовути 1 ё 2 дақиқаинаро аллакай ба нестӣ расонданд тақрибан. Сумайя Яздонӣ варзишгари кишвари Эрон ҳоло ҳаракати худро давом медиҳад ва бубинед дар баробари ӯ инчунин варзишгари кишвари Қазоқистон ҳам бисёр фаъолона сабқатҳоро давом дода истодааст. хело наздик омада истоданд барои расидан ба хати марра. Бисва Самапти аз кишвари Бангладеш ҳоло дар рӯи тасвирҳои телевизиони мо шумост ва ӯ аз ҳалқаи гардише ки роҳро албатта тавассути боғи Ирам ба хиёбони марказӣ мепайвандад давом дода истодааст. дар хиёбони марказӣ бошад боиста мо шумо иштироки албатта варзишгарони дигарро ҳамин лаҳзаҳо дида истодаем. Намояндаи кишвари Ҳиндустон Моника Ҷат 21 километри масофаро инак убур кард ва ӯ ҳам ба қатори он варзишгарони дигаре ки дар сабқатҳо аллакай наздик омаданд барои расидан ба хати марра талоши худро давом медиҳад. бо сабаби он ки варзишгарон хело наздик ба ҳам ҳаракат карда истоданд, гурӯҳи ёварон ё ёрирасонҳо ҳам бубинед маҷбур ҳастанд инҷо паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам ҳаракат кунанд, вале ин ҳеҷ халале намерасонад дар умум ба ҳаракати варзишгарон ва худи шумо ҳам ин чизро бисёр хуб тавассути шабакаҳои телевизионии худ дида истодаед. намояндаи кишвари Ветнам Нугӯен Хит Ху Май инак ба гардиши 21 километре ки албатта муқаррар шудааст наздик меояд ва ҳамин лаҳзаҳо боз ҳаракати варзишгарони дигари пешсаф барои мову шумо нишон дода мешавад ки онҳо тавассути хиёбони марказӣ ҳоло роҳ пеш мегиранд ҷониби майдони дӯстии пойтахт. 21 километри масофаро варзишгари кишвари Қазоқистон Рината Султонова ҳам инак убур кард. имрӯз ҳам албатта аз эҳтимол дур нест ки чунин натиҷаҳо ба қайд гирифта мешавад. инак аввалин нафаре ки ба хати марра мерасад барои мову шумо нишон дода шуда истодааст ҳамин лаҳзаҳо. ҳач тавре мебинед намояндаи кишвари Индонезия буд Делия Аустиния Приятна. иштирокчии навбатӣ аз кишвари Ироқ аст ва ӯ ҳам акнун ба хати марра
омада расид даҳад қадр ёдовар мешавам ки Делия Аустиния шашумин шуда ба сабқатҳо пардохта буд ва даҳад қадр бошад сеюмин шуда ба рақобатҳо пардохт. Дар ин байн нафарони дигаре ки иштирок карданд ҳоло натиҷаашон чандон хуб нест. яке аз онҳо варзишгари кишвари Бангладеш Бисвас Самапти аст ки ҳамин ҳоло барои мо шумо ҳаракати ӯро ҳам нишон додам ва иштирокчии дигар аз кишвари Ҳиндустон мебошад ки ҳоло дар рӯи тасвирҳои телевизионии шумо аст. Моника Ҷат. хуб аз ҳамин нуқтаи ҳаракат албатта нисбатан мушкилтар аст барои варзишгарон, яъне аз ҳалқаи гардише ки роҳро тавассути боғи Ирам ба хиёбони марказӣ мепайвандад, яъне инҷо каме баландӣ бештар аст. аз ин хотир варзишгарон маҷбур мешаванд қувваи худро бештар инҷо сарф кунанд ва суръаташон ҳам хело паст мефарояд. варзишгари кишвари Узбекистон Маргарита Мисюрина ки имрӯз охирин шуда ба рақобатҳо пардохт, чанд лаҳза пештар аз ин дар рӯи тасвирҳои телевизиони мо шумо буд. ано гуфта намонад ки дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳо дар ҳайати dastavӣ ҳамон тавре мо шоҳид шудем, тими Узбекистон тавонист ҷои якумро ишғол кунад миёни бонувон ва аз Қазоқистон онҳо пеш гузаштанд. тафовут чандон зиёд набуд, андаке зиёдтар аз 9 сонияро ташкил мекард, аммо он кифоя буд то ин ки Узбекистон ҷои аввалро ишғол кунад. ва инак иштирокчии навбатӣ ба хати марра омада мерасад. он намояндаи кишвари Ҳиндустон буд Моника Ҷат. Сумайя Яздонӣ бонуи эронӣ имрӯз хело қафо монд ва бубинед ки на танҳо Рината Султонова ва Маргарита Мисюрина аз ӯ пеш гузаштанд, балки боз варзишгарони дигар ҳам натиҷаи беҳтар аз ӯро ба қайд мегиранд. Сумайя Яздонӣ ки аслан дар мусобиқаи 3 сол пештар аз ин дар қаҳрамонии Осиё тавониста буд соҳиби ҷои сеюм шавад, нишони биринҷӣ дар албатта сабқати дигар дар шоҳроҳ, имрӯз аз ҳуқуқи ба даст овардани медал ба эҳтимоли зиёд шояд маҳрум ҳам мешавад. ба он хотире ки натиҷааш хело заиф аст дар қиёс бо варзишкорони дигар. ва инак намояндаи кишвари Қазоқистон Рината Султонова ба хати марра омада расид. фикр дорам бо натиҷае ки нишон дод имрӯз яке аз беҳтаринҳо хоҳад буд. ва инак ҳамин лаҳзаҳо ҳаракати варзишгари кишвари Ӯзбекистон барои мо шумо нишон дода мешавад. Маргарита Мисюрина Воҳида Ҳусайнӣ намояндаи Афғонистон ки имрӯз рақобатҳоро аввалин шуда оғоз кард, бубинед чӣ гуна бо тафовути назаррас аз дигарон қафо мемонад. Маргарита Мисюрина дар ҳайати dastavӣ чӣ тавре гуфтем бо Ӯзбекистон қаҳрамонӣ ба даст овард дар рӯзи якум ва имрӯз барои ба даст овардани медали инфиродии худ акнун талош мекунад. аслан аз кишвари Ӯзбекистон то соли 2019 ки мусобиқа дар ҳамин кишвар сурат гирифт, ягон қаҳрамон байни бонувон дар миқёси Осиё набуд ва ҳамон сол якбора Ольга Забелинская тавонист дар 2 бахш қаҳрамониро ба даст орад. ҳам дар рақобатҳои инфиродӣ ба масофаи муайян шуда бо оғози аз ҳам ҷудо ва ҳам дар рақобатҳои шоҳроҳӣ ӯ тавонист унвони қаҳрамониро соҳиб шавад. то расидан ба хати марра тақрибан 1 километри дигар боқӣ мемонад барои Маргарита Мисюрина. ва дар ин байн ҳаракати варзишгари кишвари Таиланд Сомрат Пхеддарин дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумост. як ин бонуи таиландӣ ҳам ба хати марра омада расид.
аксари онҳое ки бинандагони гиромӣ дар сабқатҳо миёни калонсолон иштирокро шурӯъ карда буданд, имрӯз ба хати марра омада расида истоданд. ва бояд ёдовар шавам ки гурӯҳи дигари варзишгароне ки ҳоло аз паси онҳо ба хати марра омада мерасанд, онҳое ҳастанд ки миёни ҷавонони то 23 сола иштирок карда истоданд. Сумайя Яздонӣ, намояндаи кишвари Эрон, 21 километри масофаро тай кард. Натиҷааш на чандон хуб аст ва мебояд ки акнун бо суръати баланд 3 километри боқӣ мондаро тай кунад, то ин ки барои гӯем ҳадди ақал нигоҳ доштани мавқеи худ дар панҷгонаи аввал муваффақ шавад. Маргарита Мисюрина бо охирин нерӯ ва имконияте ки дорад ҳоло талош мекунад, суръатафзоӣ менамояд, то ин ки натиҷаи беҳтареро ба қайд гирад. ӯ ҳам ба хати марра омада расид ва аз байни онҳое ки дар ҳайати бонувони калонсол рақобатҳоро шурӯъ карданд, болотар гуфтем ки Воҳида Ҳусайнӣ аз Афғонистон, инчунин Сумайя Яздонӣ аз Эрон ҳоло натиҷаашон чандон хуб нест. ва ин гурӯҳи варзишгарони дигаре ки талоши худро давом дода истоданд, бинандагони гиромӣ, чӣ тавре болотар ишора рафт, бонувони то 23 сола ҳастанд. Баъдан боз дар бораи онҳо гуфта мегузарем. Инҷо аз байни бонувони калонсол ё бо таҷриба Бисвас Самапти аз кишвари Бангладеш буд ки ба хати марра омада расид. ва иштирокчии навбатӣ ки ӯ ҳам 21 километри масофаро инак убур мекунад, намояндаи ҷавонони то 23 сола аст. Камонрада Хаоплот ки аз кишвари Тайланд мебошад. инак ба хати марра омада мерасад иштирокчӣ аз кишвари Афғонистон Воҳида Ҳусайнӣ. албатта барои ӯ шояд муҳимтар аз ҳама худи тай кардани ҳамин масофа ва иштироки гӯем хуб дар мусобиқа аст, ба он хотире ки таҷрибаи чандон ғанӣ дар ин замина ин бону надорад. вале ин як марҳилаи бисёр хуби тайёрӣ ба мусобиқаҳои дигар шуда метавонад барои Воҳида Ҳусайнӣ. Камонрада Хаоплот варзишгари кишвари Тайланд аст. ӯ дар сабқатҳо байни бонувони то 23 сола иштирок карда истодааст ва пешсафи онҳо, яъне дар назар дорам нафаре ки аввалин шуда миёни онҳо рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ кард, София Алсаёқ аст аз кишвари Амироти Муттаҳидаи Араб ва инак чӣ тавре мебинем ӯ аввалин шуда ба хати марра омада расида истодааст миёни бонувони то 23 сола. бибинед ки Сумайя Яздонӣ чӣ гуна қафо мемонад ва ҳатто аз он бонувоне ки миёни гурӯҳи ҷавонони то 23 сола рақобатҳоро шурӯъ карданд, ҳатто дертар ба хати марра расида истодааст. яке аз он нафароне ки интизор мерафт имрӯз натиҷаи бисёр хуберо метавонад ба қайд гирад. аммо дар рӯи коғаз пеш аз шурӯъи рақобат баҳодиҳии коршиносону мухлисон дигаргуна аст аз оне ки аслан дар майдон ё дар шоҳроҳ рақобати ин ё он варзишгаронро мебинем. ва ҳамин лаҳзаҳо ҳатто варзишгари кишвари Ӯзбекистон Янина Кускова ҳам ба ӯ хело наздик меояд. ёдовар мешавам ки Янина Кускова охирин шуда дар сабқатҳо миёни ҷавонони то 23 сола ҳаракати худро шурӯъ карда буд. албатта миёни онҳо ҳоло тафовути андаке ҳам ҳаст. шояд то ба охир ҳам аз байн бурда натавонад Янина Кускова, аммо барояш ин чиз ҳам чандон муҳим нест. тасвирҳои беҳтарин ҳамин лаҳзаҳо аз ҷониби ҳамкасбони мо пешниҳоди шумо мешавад. метавонед бубинед аз фазо ки чӣ гуна ҳаракат карда истодааст Сумайя Яздонӣ. хонохо таҷрибаи иштирок накардан дар 2 соли охир дар мусобиқаҳои гуногуни қоравӣ ба варзишгарон таъсири манфии худро мерасонад.
این چیز رو ما در نمودهای دیگری ورزش هم میبینیم. و وقت سبقت ها نیست، وقت تجربه دومی اشتراک در چنین مسابقه ها نیست، خود و خود نتیجه ها هم خیلی کویش میوبند. اکثر آنهایی که در سبقت ها میانی بانوان در ҳайати бузургсолон имрӯз рақобатҳоро шурӯъ карданд, ба хати марра омада расиданд ва инак варзишгарони дигаре ки ба хати марра яке пас дигаре омада мерасанд, инҳо аслан онҳое ҳастанд ки дар сабқатҳо миёни ҷавонони то 23 сола имрӯз иштирок карданд. Камонрада Хаулплот аз Таиланд ҳаракатро шурӯъ карда буд, яъне 2 дақиқа пештар аз ӯ ба масир баромад. Инчунин Тхи Ким Куонг Нугуен варзишгари ветнамӣ ҳам барвақттар ҳаракатро шурӯъ карда буд. ба ӯ ҳам муяссар нашуд ва дар баробари онҳо боз варзишгарони дигар намояндаи Эрон Соҷида Сиёҳиён ва София Алсайёқ аз Амороти Муттаҳидаи Араб буданд ки имрӯз дар рақобатҳо иштирок карданд. инак ба хати марра омада мерасад Бота Батирбекова ва бояд бигӯям ки имрӯз ӯ дар қиёс бо Янина Кускова албатта натиҷааш пасттар аст. намояндаи кишвари Узбекистон ҳарчанд 1 дақиқа аз ӯ дида дертар шурӯъ кард сабқатҳоро, вале тавонист бо тафовути назаррас ҳам аз ӯ пеш гузарад дар анами масири муқаррар шуда ва ҳам боз бо нишон додани дақиқаҳои беҳтар ба хати марра омада расид. иштирокчии навбати Нугуен Тхи Ким Куонг аст аз Ветнам ки таҳти рақами 47 номнавис шудааст ва ӯ ҳам инак ба хати марра омада расид. ба ин тартиб бинандагони гиромӣ яке паси дигаре аксари иштирокчиён ба хати марра омада расиданд ва баъд аз он ки натиҷаи ҳар кадоме аз онҳо аз ҷониби гурӯҳи нозирону ҳакамон муқоиса карда мешавад ва пурра ба ҳисоб мегиранд онҳо, барои мову шумо эълон хоҳанд кард. сипас мо дар пахши мустақим якҷо бо шумо бинандагони гиромӣ дар маросими ҷоизаспорӣ тақдими тӯҳфаҳо ва инчунин медалу дигар атрибутҳои хосро якҷо хоҳем дид, ба он хотире ки ба қаҳрамонон таи рӯзҳои гузашта чӣ тавре шумо ҳам шоҳид шудед пироҳани қаҳрамонӣ дар ин мусобиқаи сатҳи баланди осиёӣ тақдим карда шуд. дӯстони азиз ва бинандагони гиромӣ, инак фурсати муайян кардани беҳтаринҳо ҳам расид ва чӣ тавре болотар ишора кардем, имрӯз дар сабқатҳо дар пойгае ки сурат гирифт миёни ду гурӯҳи варзишгарон, яъне варзишгарони бузургсол миёни занон ва баъдан рақобатҳо миёни ҷавонони то 23 сола барпо шуд ва ҳоло мову шумо имкон пайдо мекунем то беҳтаринҳоро муайян кунем. хуб, натиҷаи бонувоне ки дар рақобатҳои имрӯза байни ҷавонони то 23 сола иштирок карданд барои мову шумо ҳамин лаҳзаҳо нишон дода мешавад. варзишгари кишвари Узбекистон инҷо ҷои аввалро ишғол кардааст Янина Кускова ва сурати миёнаи ҳаракати ӯ дар рақобатҳои имрӯза каме бештар аз 42 километрро ташкил кард. ҷои дуюмро Бота Батирбекова аз кишвари Қазоқистон ишғол мекунад. тафовути ӯ ва пешсаф хело назаррас аст, 2 дақиқаву 32 сонияро ташкил мекунад ва ҳамчунин ҷои сеюмро чӣ тавре мебинем варзишгар аз кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб София Алсайёқ ишғол кард ки тафовути ӯ ва варзишгари кишвари Қазоқистон ки ҷои дуюмро болотар гуфтем касб намуд чандон зиёд нест, ҳамагӣ 22 сонияро ташкил мекунад. ба ин тартиб маъсан ҳамин 3 нафар имрӯз соҳиби медалҳо мешаванд. инҷо давраи тайёрӣ ба маросими ҷоизаспорӣ ҷараён дорад ва баъд аз чанд лаҳза бинандагони гиромӣ гуфта намонад ки рақобатҳо миёни мардон ҳам сурат мегирад ва онҷо боз мо шоҳиди бисёр сабқатҳои хубу ҷолиб шуданамонро аз ибтидо тахмин карданамон мумкин, чун рақобатҳо дар рӯзҳои аввал вақте дар ҳайати даставӣ иштирок кардан ҳунарнамоии ҳарду дастаҳо умуман тимҳое ки иштирок кардан бисёр хуб ва назаррас буд. Доброе утро, дамы и господа. Начинаем церемонию награждения. Good morning, ladies and gentlemen. We are starting the awards ceremony.
خب اینک مراسم جایزه سپاری شروع می شود بینندگان گرامی و ابتدا بانوانی که در سبقت‌های جوانان تا 23 ساله اشتراک کردند دعوت می‌گردند به شاه سفره افتخاری. اولین نفری که دعوت شده ایستاده است ورزشکار از کشور امارات متحده عرب است، صوفیا السیوف که گفتیم امروز در رقابت‌ها بسیار اشتراکی خوب هم داشت و اینک او با نتیجه 37 دقیقه و 2 ثانیه و از 1743 تا ثانیه به خط مرا رسید. Please get ready, Miss Bota Batirbekova. و бота батирбекова که از کشور قزاقستان است امروز سزاوار جای دوم شده است. بعد از چند لحظه او را هم دعوت میکنند و در برابر آنها یانینا کوسکووا که از کشور ازبکستان می باشد امروز در شاه سفره افتخاری جا میگیرند. نگفته نماند که در رقابت ها در عموم 6 نفر اشتراک کردند میان بانوان تا 23 ساله و در بین آنها البته اشتراکشان از کشورهای ویتنام نگویند که کیم کوونگ از کشور ایران، ساجیدا سیاهیان و همچنین کامون رادا خاپلوت از تایلند بودند، اما این 3 نفر نتوانستند که در قطار بهترین ها جای خود را پیدا کنند. و اینک در برابر صوفیا السیوف دعوت می شوند бота батирбекова از کشور قزاقستان و همچنین یانینا کوسکووا از ازبکستان که در شاه سفره افتخاری یک جا با ورزشکاران این کشورها باید جای خود را اشغال کنند. خب کمی طول میکشد لحظه دعوتی ورزشکاران به شاه سفره افتخاری شاید به خاطر آن که ورزشکاری کشور امارات متحده عرب حالا تیار نیست. ما دیدیم که бота батирбекова و یانینا کوسکووا برای برآمدن به شاه سفره افتخاری تیار هستند، اما نفر سوم رو اینجا نمیبینیم. رقابت ها بسیار خوب صورت گرفتند با وجود آن که در یک جایگی هم بانوان یکاچین و هم بانوان جوان تا 23 ساله تقریبا رقابت ها رو شروع کردن. تفاوت اندکی بود بین آنها، لیکن توانستند هر کدام از آنها هنرنمایی بسیار خوب و ارزنده رو پیشنهادی ما شما کنند. و به این ترتیب 3 نفر ورزشکارانی که امروز توانستند در سبقت ها نتیجه بسیار خوب و ارزنده رو نشان دهند به شاه سفره افتخاری دعوت می شوند. Зам генерального директора 55 Group Бахтер Ходжаев. خب مهمانان افتخاری که جایزه را می سپارند دعوت شده ایستادند. بختیار خوجاєв معاون دیرکتور گنرالی شرکت گروه 55 و قهرمان بازی‌های المپی دلشاد نظرов دعوت می شوند. مس آنها امروز به جایزه‌داران قهرمانی آسیا میان جوانان تا 23 ساله در ولاسپدرانی تحفه را می سپارند. Бронзовая медаль. Госпожа София بار دیگر یادآور میشویم که صاحب نشانی برنجی رقابت‌های امروزه صفیه السیوف از کشور امارات متحده عرب شد و با او حالا نشانی برنجی مسابقه مذکور تقدیم می‌گردد. همچنین این گل‌های بهاری همچون رمزی البته یک شهری بسیار گلپرور و گلدوست بودن دوشنبه به او تقدیم شده ایستاده است. بانویی که امروز جای دوم را اشغال کرد میان جوانان تا 23 ساله از کشور قزاقستان است бота батирбекова. شاید به نتیجه از این دیده بهتر امید میبست او طور میبینید از قیافه‌اش چندان خرسند نیست бота батирбекова و شاید در سالهای بعدی به این نتیجه خود نائل شود. و جای اول رو یانینا کوسکووا از کشور ازبکستان اشغال میکند. یادآور میشم که یانینا کوسکووا در هیئت دستوی هم در هیئت تیم ازبکستان هنرنمایی بسیار خوب نشان داده بود و با او در برابر مدال اینچنین پیراهن قهرمانی تقدیم میشود. نخست مس پیراهن قهرمانی رو به بر میکند یانینا کوسکووا و او رو البته مس همین چیز
дар ин лаҳзаҳо метавонад боз ба таври назаррас аз ду рақиби дигараш фарқ кунонад. бори дигар бо ҷоизадорон ва ғолибони сабқатҳои имрӯза дар бахши велосипедронӣ миёни ҷавонзанони то 23 сола метавонед шинос шавед ва ба онҳо боз тӯҳфаҳои дигари тайёркардаи дастандаркорон пешниҳод мешавад, ҳамчун рамзи албатта кишварамон. ва акнун лаҳзаи дигаре фаро мерасад ки суруди миллии кишвари ӯзбекистон бояд танинандоз шавад ба хотири пирӯзии Янина Кускова. Ladies and gentlemen, dear winners, please turn to right side. We'll listen to the anthem of the gold winner, Uzbekistan. United Arab Emirates, Kazakhstan and Uzbekistan. خب اینک فرصتی معین کردن بهترین‌ها در سبقت‌هایی که بین بانوان یکاچین صورت گرفت فرا می‌رسد. بینندگان گرامی، امروز آنها هم مثل جوانان در 24 کیلومتر مسافت تعیین شده با هم سبقت کردند. نتیجه بسیار خوب و دیدنی را میان اشتراکچیان ورزشگر بانوی کشور قزاقستان نشان داد. نگفتن ماند که امروز نتیجه البته خیلی فرق کننده است از اشتراکچیان دیگر و همزمان با این باید بگویم که در برابر او ورزشگران از 10 کشور دیگر حضور داشتند که حالا با نتیجه عمومی هر کدام از آنها میتواند شناخته شود. جای دوم را دلیا آوستینا پریاتنا از کشور اندونزیا اشغال میکند. The jersey will be presented by Mr. Odinazada Dilshod.
The gold medal will be presented by Mr. Rodin Azadilsho, the Deputy of Mayor of Dushanbe City. Dear distinguished guests, please stand in front of the حاضرین گرامی متوجه بشیم و پرچم‌های سه کشوری غالب و سرود ملی جمهوری قزاقستان صدا می‌دهد. Your applause for the winners, Kafkulyasho Bahari Ghalibon.